Ҳамдиёрони азиз, ана дӯсти ман як сухан гуфт, ман хостам ҳаминро ба шумо запись кунам, нишон диҳам, чӣ мегӯяд дӯсти ман. Вань, повтори, пожалуйста, то, что ты сказал. Когда Погромче. Устанешь на пути, Когда устанешь на пути и нас покроет смрад туманный, и нас Ты- покроет смрад, Смрад туманный. Да. Ты отдохнуть ко мне приди, а я к тебе, мой друг желанный. Ҳамдиёрони азиз, ман тарҷума кунам, кам кам русия медонам. Вақте ки дар роҳ, мегӯяд, шумо монда мешавед ва чангу ғубор шуморо пахш мекунаду шумо сахт монда мешавед, ту, дӯсти азизам, хонаи ман биё, дам бигир ва ман хонаи ту мерам, дам мегирам. Ты сегодня президент. Ана, ҳамдиёрони азиз, ана хел дӯсту рафиқӣ байни мо бояд бошад, байни аз ягон фарқият байни миллатҳо бояд набошад. Вот ин Олег аст, хонаи Олег меҳмон омадем. Олег, тебе спасибо за гостеприимство, за то, что ты нас на море отвез. Вот, приезжай в Таджикистан в гости к нам. Хорошо, мы С Ваней приедет. Да, с Ваней приедет Вань. Ваня буд соли гузашта, ман наворҳо нишон додагӣ будам. Ваня, спасибо тебе большое, друг. Всех люблю. Спасибо. Спасибо.